дар шаҳри Хуҷанд ҳолатҳои осеби сокинон аз захми дандони ҳайвонот зиёд шудааст. Танҳо давоми 6 моҳи соли ҷорӣ 255 ҳолати осеби сокинон аз захми дандони ҳайвонот ба қайд гирифта шуд, ки ин рақам дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 21 ҳолат зиёд мебошад. Тибқи маълумоти оморӣ аз шумораи умумии 255 ҳолати осеби сокинон аз захми дандони ҳайвонот 43 ҳолат аз захми дандони саг ва 54 ҳолат аз захми дандони гурбе ба қайд гирифта шудааст. Боқӣ монда ҳолатҳо бошад намудҳои дигири ҳайвонотро дар бар мегирад. Таъкид гардид, ки дар ин давра ягон ҳолати гирифтории сокинони шаҳр ба бемории ҳорӣ ба қайд гирифта нашудааст. Ҳамаи осеббардоштагон зери назорати доимии мутахассисони марказ қарор дошта, ба онҳо ваксинаҳои зарурӣ сари вақт гузаронда шудааст. ҳангоме ки аз ҳайвонот захмбардорӣ мешавад, асосан аз саг ва ё гурба, агар сари вақт ба кӯмаки аввалияи тиббӣ муроҷиат накунанд, метавонанд ки ба ҳолатҳои номатлуб, яъне бемории сироятӣ дар байни ҳайвонот ки маъмул аст, бемории сироятии ҳорӣ мегӯянд. Агар ҳайвонот ба ҳамин бемории ҳорӣ гирифтор шудагӣ бошанд, баъд аз захмдор шудан метавонанд ки ҳамон шахсе ки захм бардоштааст ба ҳамин беморӣ гирифтор шавад. оқибати ин беморӣ табобат нашаванда мебошад. Пеш аз ҳама бемории сироятӣ мебошад ки аз ҳайвон ба одам мегузарад. ҳолатҳои осеби сокинони шаҳр аз захми дандони ҳайвонот бахусус саг бештар дар микроноҳияҳои 12 ва 13, маҳаллаҳои навбунёди микроноҳияи Сеюм ва Чашма ба қайд гирифта шудааст. Бештари сокинон аз захми дандони саги номаълум ё худдайду осеб диданд. Танҳо 10 ҳолати осебдидагонро сагҳои маълум ташкил медиҳад, ки табобати онҳо нисбатан осон арзёбӣ карда мешавад. Бино ба иттилои мутахассисон, агар захми сокинон аз саги маълум бошад, табобаташ 14 рӯз давом мекунад ва шахс ҳамагӣ 3 маротиба ваксина мегирад. Аммо саги номаълум бошад, баъди 14 рӯзи табобат чанд муддати дигар зери назорати духтурон қарор мегирад. ҳар як ҳодисае ки аз захми ҳайвонот ба қайд гирифта мешавад, хабарномаи фаврӣ аз тарафи муассисаҳои табобатӣ ба маркази назорати давлат центри эпидемиологӣ ҳамарӯза бо тибқи фармоишҳои вазорат ворид мешавад. мувофиқи дастуру супоришҳое ки ҳаст, ҳолатҳое ки ба қайд гирифта мешавад, мутахассисони маркази назорати давлат центри эпидемиологӣ, ёрдамчии духтури эпидемиолог ҳамаи захмбардоштаҳоро дар зери назорат мегиранд, ҳамашонро ҳама рӯза аз муоинаи худ мегузаронанд ва корҳои фаҳмондиҳӣ мегузаронанд оид ба пешгирӣ кардан аз ҳодисаҳои номатлуб. сардори маркази назорати давлатии центрии эпидемиологии вилояти Суғд Тахмина Усмонова ҳангоми ҷанбасти 6-моҳаи раёсати тандурустӣ иттилоъ дода буд, ки давоми 6 моҳаи аввали соли ҷорӣ осеби сокинони вилоят низ аз захми дандони ҳайвонот нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 277 ҳолат зиёд шудааст. Бештари осебдидагон сокинони шаҳру навоҳии Айнӣ, Ашт, Кони Бодом, Коҳистони Мастчоҳ, Панҷакент, Хуҷанд, Ҷаббор Расулов ва Шаҳристон мебошанд. Вай таъкид кард, ки аз шумораи умумии 1631 ҳолати осеби сокинон аз захми дандони саг танҳо 20%-ашро сагҳои номаълум ташкил медиҳад, яъне 80% сокинон аз захми дандони сагҳои маълум осеб диданд. аз ин маълум мешавад, ки тарзи нигоҳдории ҳайвонот дар хона аз тарафи сокинон дуруст риоя карда намешавад. иброз дошт Тахмина Усмонова. тарзи нигоҳдории ҳайвоноти хонагӣ аз тарафи шаҳрвандон дуруст риоя карда намешавад, ки ба осеббардорӣ роҳ дода мешавад ва аз миқдори умумии осеббардоштагон 58% ба кӯдакони синни 14 сола рост меояд. аз гурбаҳо 236 ҳолат ба қайд гирифта шудааст, аз ҳайвоноти хонагӣ 659 ҳолат ба қайд ҳайвоноти хонагӣ 7 ҳолат ва дигар ҳайвонҳо 16 ҳолат ба қайд, инчунин аз хояндаҳо ба қайд гирифта шудааст дар 75 ҳолат. иттилоъ дода шуд, ки дар ин давра аз ҳисоби сокинони вилоят 2 ҳолати бемории ҳорӣ ба қайд гирифта шудааст. Сабаб дар як ҳолат ин рад кардани падару модар аз эмгузаронӣ ва гирифтани ваксина мебошад. ҳолати дуюми бемории ҳорӣ бошад умуман муроҷиат накардани шаҳрванд ба беморхона ё ин ки марказҳои саломатӣ арзёбӣ карда мешавад. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.